дар доираи 1300 рӯзи меҳнати зарбдор ки ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон шудааст, дар шаҳру деҳоти Исфара корҳои ободониву бунёдкории вусъати тоза пайдо намудааст. имрӯзҳо дар тамоми ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот корҳои ободониву бунёдкорӣ, кабудизоркуниву тамизкории маҳалли зист идома дошта, ҷиҳати анҷоми корҳо аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр низ тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. аз ҷумла дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Шӯроб корҳои азими бунёдкорӣ бомаром идома доранд. бояд тазаккур дод ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии мамлакат дар ин шаҳраки саноатӣ бунёду навсозии иншооти гуногун ба нақша гирифта шудааст. чунончи бо маблағгузорӣ бевоситаи ҳукумати мамлакат сохтмони хатти оби нӯшокӣ барои шаҳраки Шӯроб ба итмом расонида шуда, оби ҳаётбахш ҷорӣ гардид. дар маркази шаҳрак бунёди майдони парчами давлатӣ ва варзишгоҳи замонавии хурди футбол сурат гирифта, ҳудуди шаҳрак сабзу хуррам ва ободу зебо гардонида мешавад. сохтмони майдончаи варзишӣ аз ҷониби ҷамъияти саҳомии ангиш бароҳмонда шудаасту имрӯзҳо дар ин иншоот корҳои охирини васфкуниву ободонӣ анҷом дода мешаванд. ҳамзамон тармим ва азнавсозии биноҳои истиқоматӣ, таъмини шароити зарурии зист, бунёди иншооти иҷтимоӣ, рангубори биноҳои баландошона, мунфаршкунии роҳҳо бо сурат пеш мераванд. дар рӯзҳои таъҷили ҷашни миллии Наврӯз ба анҷом расондани корҳои ободониву кабудизоркунӣ имкон медиҳад ки кӯчаву хиёбон ва ҷойҳои ҷамъиятиву саҳни биноҳои хизмативу истиқоматӣ боз ҳам ободу зебо гардад. ҳамчунин тоза кардани кӯчаву маҳаллаҳои шаҳрак аз ҷониби сокинон, кабудизору гулзор намудани майдонҳо, рӯбучини гирду атрофи манзилҳои истиқоматӣ, корхонаву ташкилот ва дигар корҳои ободонӣ шаҳодатгари он аст ки мардум баҳори хушиқболро бо тозакориҳо ва дастовардҳои навин пешвоз гирифтанианд. дар маҷмӯъ сокинони шарафманди шаҳраки Шӯроб бо ҳисси баланди ифтихори миллӣ ва ҷонибдорӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат баҳри амалӣ гардонидани дастуру ҳидоятҳояшон ҳамаи чораҳоро меандешанд ва бо саҳмгузорӣ дар ҷоддаи ободонии Тоҷикистони азизамон баҳри сазовор истиқбол намудани ҷашнҳои дар пеш истода ҷаҳду талош доранд.